Дигар салому алейкум. Як шӯхи навбатӣ ай номи банда. Ҳама мехеза Россия меояд, як мӯйсафеди ёвониам мехеза Россия меояд. Хай, мулки ғарибӣ ба ҳама маълум, ҳар кабои ҷони худ намедонад чӣ кор кунад. Хай, мебе байни молодёжода дар квартира, чӣ хела квартири пури одам, байни молодёжода меғалта. Хай, наврӯидор ҳаматон медонем, мӯйсафеду ӯ қа ҳурмати эҳтиромша намедонам. Мӯйсафед ҳама хеле заибат айҷоне меша, ки безор меша. Як рӯз ҳам пурси суроғ када, як аптек медурад тарафи аптекчи, мега: «Биродар, салому алейкум». «Ва алейкум». Мега: «Дар ҳамин аптеки ту презерватив мефурӯшанд?» Мега: «Конечно, мефурӯшанд, бобиҷон». Мега: «Агар презерватив фурӯшанд, илтимос, мара нӯҳ дона те, срочно нӯҳ дона те». Мега: «Бобиҷон, бобиҷон, тинҷай». Мега: «Барои ти чӣ фарқ дора охи, тинҷай, нотинҷай, ман сразу нӯҳ дона бите». Мега: «Бобиҷон, биё, ҳамин як пачка 10 дона дора, хан пачкара чӣ дикушем, биё 10-та». Ки гуфтай: «Не, нӯҳ дона те». Хулоса, савдогар биё 10 дона бигӣ, мӯйсафеди ёвонӣ биё нӯҳ дона бигӣ, и худш ай одамои хона заиба шидигӣ нашидай, натонистай мусафед гӯре, ки мусафед безор айҷон шида, гуфта: «Биродар, майли, майли, хуй с ним, 10-та бите, агар куни хитам хоридаст боша».